салом алейкум бинандагони азиз, ман доктор Тоҳирӣ имрӯз аз осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ мо ба шумо маълумот дода истодем. яке аз омилҳои солимгардонӣ, дарозумрӣ ва инкишоф дар рӯи замини об аст. муддати зиёда аз 6 сол ман дар китобхонаи тиббӣ дар шаҳри Москов дар ин мавзӯъ материал ҷамъ кардам ва соли 2010 китобе бо номи «Вада дарожи золота» нашр кардем ва дар 2 конгресси байналхалқи об иштирок кардам. ва соли 2018 мо китобе бо номи «Об аз тилло қимматтар» ҳамон тарҷимаи русӣ баъзе иловаҳо кардем, ки имрӯз дар аксар ноҳияҳо мо рафтем дар байни мардум ташвиқот додем, ки беҳтарин дору об ҳаст ва беҳтарин дору китоб ҳаст. шумо ин китобро дастрас кунед, хонед, худатон табобат кардан умри дароз умратонро дароз карданро омӯзед. асосан вақте ки кӯдак таваллуд мешавад, 80-90% бадани ӯ аз об иборат аст. оҳиста оҳиста сину сол рафт, оби бадан кам мешавад, пӯсти бадан хармӯж мешавад. оҳиста об ки кам шуд, инсон ба марг гирифтор мешавад. барои ҳамин мардуми мо омӯзондан дар кор, ки аз хоб ки хистед, ҳатман бояд шумо ним литр оби ҷӯшида ва ширгарм нӯшед, чунки падои рӯз оби хунук алакай нӯшед, рагҳои хунукзар танг шуданаш мумкин аст. ва дар тӯли рӯз шумо метавонед дигар оби хунукам нӯшед, чунки алакай мотори шумо корбадаромад. хеле ки одаме ки ронанда ҳастан, мочин доранд, аввал мошина сар гарм мекунанд, баъд ҳай мекунанд. вуҷуди инсонам ҳамин аст. агар мо ба мошин бензин андозем, барои энергия ҳосил шудан ба инсон об мерезем, яъне об менӯшад. чизи оддӣ, вақте ки кӯдак шаб гиря карда мехезад, об дар баданаш намерасад ва гиря мекунад. вақте ки соская бо об дар давонаш мемонед, обе менӯшад, хобаш мебарад, ором мешавад. организми вай бо об таъмин мешавад. одами калон бояд ки худаш донад, худашро идора кунад ва он барномае ки мо бо номи санъати солимгардонӣ сохтем, имрӯз дар Россия аз тарафи президент Путин дастгирӣ шудагӣ, ҳукумати Россия маблағгузорӣ кардагӣ. ин барномаи омӯзишӣ аст ва дар тамоми мактабҳо ва корхонаҳо ина омӯзонда истоданд. яъне ки бояд ҳар як кӯдаке ки ба мактаб меравад, ҳар як бача ҳамроҳи худ ним литр об барад, дар тӯли 5-6 соат он обро нӯшад. вақте ки об дар вуҷуди инсон як хел давр зада истад, алакай масалан тақшинӣ, яъне пайдо шудани сангҳо нест мешавад, хобнолудӣ, хотирфаромӯшӣ, ҳамин дории якум он об аст. барои ҳамин мо тавсия мекунем, ки ҳатман шумо дар тӯли рӯз 1 килограмм вазнатон ба байни 30-40 грамм бояд об нӯшед. агар 60 кило вазн дошта бошед, ҳисоби мемонад 2 литр. дили шумо об меҷӯяд, намеҷӯяд, бояд ҳамроҳи шумо ҳамвақт об бошад. ва ин об ҳам хотира дорад. дар бораи хотираи об китобҳои зиёд нависта шудагӣ. масалан дар мардуми мо дар тибби халқӣ пештар одамо дарди сар мешуд ё ки хобаш намебурд, домулаҳо дуо хонда оби дам медоданд ва ҳамон об бевосита, яъне вақте ки ҳамон сураҳои қуръонро хӯрдан, обе мегузонданд, таъсири хуби табобатӣ мерасонд. ва ина имрӯз аз ҷиҳати илмам исбот карда шудагӣ. ва дар ҳудуди озоишгоҳи доктор Тоҳирӣ чашмае ҳаст, чашмаи оби шифоӣ, ки мо аз ҷиҳати илмӣ таркибашро омӯзондем. дар таркибаш калий, магний, фосфор, натрий вуҷуд дорад ва бевосита фишори хуна ҳасп мекунад, сангҳои дар роҳҳои шошадан будакро тоза карда мегузорад. яке аз омили табобатӣ ҳаст. ва оби шифо аз зери санги қуллаҳо тез тез баро, бар сар дарди ту даво. бори дигар мегӯм, ки яке аз омилҳои беҳтарини тарзи табобат ва дарозумрии нӯшидани об шустушӯи тану бадан ва ҳуқна кардан аст. мо дар дарси оянда дар бораи ҳуқна кардан, чӣ тавр рӯдаҳоро шустан, тоза карданро ба шумо меомӯзонем. худо ёру мададгортон бошад.